ассалому алейкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизи меҳрубони ман. иншоалло ки хуба сиҳат саломат ҳастед. дӯстони азизи меҳрубони ман, ман барои шумо ду-се канали фурӯширо барои шумо реклама мекунам, яъне пешниҳод мекунам. барои шумо як фурсат аст ки шумо харидорӣ кунед, видео кунед ва дар оянда ва худи ҳозир бошад доллар, евро, сомони юған кор кунед. дӯстони азизи меҳрубони ман, як канали беҳтарина барои шумо тавсия метиҳам. подписчикош англичанан, хориҷанан бародаро. мо ҳозир времени тоҷикиш кардагием. адсенсиш тоҷикия, яъне шумо видеои американси хориҷӣ мекунед, просмотра мегирен ва чхеле ки ҳаматон медонен, ҳозир чемаи Россияра хориҷа суми калон метиҳад. канал дорои 38700 дона подписчикай, монетизация, пинкод, налог, ҳама чизаш тайёр аст. дӯстони азизи меҳрубони ман, канал аудиторияш англисия, чхеле ки қайд карда гузаштем, канал дар беҳтарин состояние қарор дорад. камтар касал шудагиам, узри зиёд. нархи канал дӯстони азизи меҳрубони ман 150 000 рублей буд. ҳозир амира вообще пополамш кардем, 700, то есть 75 000 рублш кардем. касе ки харидори яъни қай, лутфан дар номерои экран дида муроҷиат кунед. дуюм канали мо, дӯстони азизи меҳрубони ман, видеои исломӣ дора ва видеои хабарӣ дора. нархи канал 100 000 рублей буд, 14850 дона подписчик дора. эфир, сообщества, сюжет дора. хабарӣ ҳам мешава, мусалмонӣ ҳам мешава кини. пинкод, налог, карта, ҳама чизаш тайёр ва 45 доллар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар шотиш дора. нархи канал чхеле қайд карда гузаштем, 100 000 рублей буд, ҳозир 30 000 рублейш кардем. ин фурсат аз даст натен, марҳамат, харидорӣ кунед. ва канали сеюмини мо бошад, дӯстони азизи меҳрубони ман, дорои 6700 дона подписчикай, 6700 дона подписчикош ҳама тоҷикон. ана канал нав гирон шудагия, инам якчанд рӯз мешава. нархи канал, дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳамагӣ 30 000 рубл ки канал ҳама чизаш тайёр аст, 100 фоизаи пинкод, налог, карта дора. касоне ки харидори аниқен, марҳамат, дар номерои экран дида муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, касе ки каналош ягон проблема дора, метавона боз ҳам дар номерои экран дида муроҷиат кунад. боқӣ тавсияту хубрафтор бошед, то видеои оянда боша бо канали худи мо бимонед ва мо бошад бо шумоён ҳастем. худо нигаҳбонтон.